бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман як зани муҳоҷир ҳастам. Аз бародари мусалмони тоҷики журналисти таксист дифоъ мекунам. ман ҳеҷ тарсе аз ягон кас надорам, чун рӯи худро пӯшондам. ин фарзи илоҳӣ ҳаст. ман хоҳишмандам аз он мардуми тоҷик ки ҳеҷ натарсед ва дастгирии ин бародари мусалмон бошед. ҳеҷ вақт ба хафо нагардед, чунки барои мо зулми бисёр шуд. мо тӯли 2 сол, қариб 2 сол аст ки дар Москва кор мекунем. моро ҳеҷ кас аз ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирӣ намекунад, не ҷои кор, не таъмин. ҳама занҳои муҳоҷиранд дар ин ҷо. ман хоҳишмандам ки натарсед, мардуми мусалмон ба пеш ҳама аз дӯсти мусалмони таксист дифоъ кунед. ба хотири зану фарзандҳои худ, ба хотири ояндаи тифлони худ натарсед, ба пеш равед. иншоаллоҳ ки мо бурд мекунем, чунки мо дар роҳи рост ҳастем. боқӣ худо нигаҳбонатон. худоро шукр ки имрӯз ҳамаи мо фаҳмидем ва аз як гребон сар баровардасем. худованд ҳар касе ки дифоъ кардесад, аллоҳ аз шумо розӣ бошад илоҳо. ва падару модарата раҳмату мағфират гардонад. абдусаттор пир муҳаммадзода, иншаллоҳ бетараф наисте бародаро. худо хоҳад пирӯзӣ ба мо мерасад иншаллоҳ. ва абу ҷаҳло, иншаллоҳ шумо мағлуб мешавед. худо хоҳад моро аллоҳ пирӯз мекунаду мо мерем пеши падару модару фарзандомо. худо хоҳад ин рӯза аллоҳ барои мо насиб мегардонад. ва иншаллоҳ аз аллоҳ умед дорум ки бародару хоҳарои мо камбудии ҳукумата фаҳмидан. имрӯз фаҳмидан ки ҳақ аст, ки ботил аст. ва парвардигор шуморо аз чиғил дасти халқа гирифтед, аллоҳ дасти шуморо гирад. муҳиддин кабири бародар, аллоҳ аз шумо розӣ бошад. муҳаммад иқбол, аллоҳ азад розӣ бошад. худованд баракати ҳарду дунёро насибат гардонад, саодатманди ҳарду дунё гардонатон. иззат амон, аллоҳ аз шумоам розӣ бошад ки ин қадар муҳоҷирро дастгирӣ кардӣ. аллоҳ дар ҳарду дунё дастата гирад. абдураҳмон, аллоҳ туям дар ҳарду дунё саодатманд гардонад. ва он касое ки дифоъ кардесе, аллоҳ шуморам дар ҳарду дунё саодатманду сарбаланд гардонад. худоро шукр, азад розиам аллоҳ ки имрӯзам насиби мо мегаштааст. иншаллоҳ бародаро, хоҳаро, модаро, касоне ки дар муҳоҷират азоб кашидаст, касоне ки ҳастед, сар буланд кунед. иншаллоҳ аллоҳ ҳақqa ба ҳақ мерасонад, ботила ботил аст. иншаллоҳ мо пирӯз мегардем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ.